ки мехоҳанд ба мошин раванд, марҳамат тамошо кунед ин видеоро. нафароне ки мехоҳанд ки ба самолёт раванд, дар имо ё дар комментария нависед номрои авиакассаи. салом дӯстони азиз, кадом мехоҳад Тоҷикистон хов када равад, пас дар ин расме ки мебинед дар болои экран номерҳоро мебинед, занг занед. ҷога парфтагӣ, чой дамкадагӣ. азиз шӯхӣ кардам, ана ин мошина бинен, аз самолёт ҳеҷ камбудӣ надора. бародарони азиз, вақте ки мо як бародарро реклама мекунем, вақте ки мо номерҳоро додем, шумо худтон занг занем ба пуррагӣ қачон маслиҳат кунем. дар ин ҷо мо қатъи онҳо вай надорем, ягон контракт надорем, мо қатъи ба ё маслиҳат кардагӣ нестем. бисёрашро ман худам мегӯм ки яка шумо як бародар, шумо хизмат кардесем ба мардуми тоҷик, партоен рекламатона, суратотона, номеротона партоен, мо реклама кунем. ба ҳамин хотир бародарони азиз, вақте ки номерҳоро гирифтем ё ки занг заданед, танҳо ба ҳамин шофёрро занг занед, ба мо не. бисёртон ба мо занг мезанед ки номерҳои шофёрро теем. ба ҳамин хотир ман ҳамин бародарро илтимос кардам ки номеротонро фиристонед. монум ки мардуми тоҷик ҳамин номерҳои шуморо ёбанд ба Тоҷикистон ба ҳазур раванд. баъд охир гуфтанем ки дӯстони азиз, дар шаҳри Екатеринбург як гурӯҳ таксисто группа доранд. кадом да номер дар кор шавад, дар комментария нависед. мада занг занед, ҳеҷ гап надорам, мада занг занед. агар набинед ҳамин номерҳоро, агар набинед, шумо мада занг занед, ман албатта кӯшиш мекунам ки номерҳоро барои шумо тиём. ба ҳамин хотир дӯстони азиз, кадоме ки мехоҳад мошинша реклама куна, хонаша реклама куна, чизе ки дорем фарқ надорад, марҳамат занг занед. як бародармон аз Тоҷикистон ба Екатеринбург омаданияй, номероша дар охир мемонам, ҳасанбой аст ки пеш аз ин Тоҷикистон рафта буд, аз худ Қабодиён аст. марҳамат, касе ки аз Тоҷикистон омаданияй ба ин бародар занг занад.